дар тоҷикистони собистиқлол ҳар сол якшанбаи аввали моҳи октябр рӯзи омӯзгорон бо тантана таҷлил мегардад. ба ин муносибат бо ибтикори иттифоқи касабияи кормандони маориф ва илми вилаяти суғд ва раёсати маориф дар кохи суғдиёни шаҳри хуҷанд ҳамоиши идона баргузор гардид. муовини раиси вилаяти суғд паёми табрикии раиси вилоят ба ифтихори рӯзи омӯзгоронро ба самъи ҳозирин расонида таъкид намуд, ки аз рӯзҳои аввали собистиқлол гардидани кишвари азизамон таҳти сиёсати маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи беҳтар кардани вазъи зиндагӣ ва кору фаъолияти омӯзгорон таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир карда шуда, барои омӯзгорон дар санадҳои қонунгузорӣ имтиёзҳо муқаррар гардиданд. зикр гардид, ки дар замони собистиқлолӣ дар умум ба соҳаи маориф 73,6 миллиард сомонӣ маблағгузорӣ гарда, садҳо иншооти соҳа бунёд ва бо ин васила шароити таълиму тарбия беҳтар карда шуд. дар сатҳи вилоят ҳамасола ҷудо намудани қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ, ҳавасмандсозии омӯзгорони пешраву навовар, таъсиси ҷоизаҳои раиси вилоят барои беҳтарин муассисаи таълимӣ, беҳтарин муассисаи таълимӣ то мактабӣ, роҳхати ройгони омӯзгорон ба осоишгоҳ ва тақвият бахшидани иқтидори моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ аз дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумати кишвар башорат дода, дар маҷмӯъ барои баланд гардидани манзарату обрӯи омӯзгорон дар ҷомеа мусоидат мекунад. мусаллам аст, ки дар замони собистиқлолии ҷумҳурии азизамон соҳаи маориф, ки ба таъкиди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи калидӣ эътироф карда шудааст, таваҷҷӯҳи хоса ва беандоза зоҳир гардида истодааст. яъне дар назар дорем ҳамасола ба маротиб зиёд гардидани музди маоши омӯзгорон ва ҳамчунин дар чорчӯбаи қонунгузорӣ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ баланд бардоштани мақоми омӯзгор, ҳамаи ҳаминҳо шаҳодат аз мавқеъу мақоми омӯзгор дарак медиҳад. бахшида ба рӯзи омӯзгорон ба 31 нафар собиққадрони соҳаи маориф кӯмакпулиҳои раиси вилаяти суғд супорда шуд. ҳамзамон дар фазои тантанавӣ омӯзгорону кормандони соҳаи маориф бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сипосномаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. қадршиносии заҳмати омӯзгорону кормандони соҳа далели таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба машъалафрӯзони роҳи фардо буда, дар фаъолияти минбаъдаи онҳо таъсири амиқ мерасонад. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба рӯзи омӯзгорон ғолибони спартакиадаи варзиши муайян ва бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. дар умум дар ин рӯз заҳмати беш аз 150 нафар собиққадрони омӯзгорон ва кормандони соҳаи маориф қадр карда шуд. чорабинии рангини фарҳангӣ бо иштироки дастпарварони муассисаҳои таълимӣ, аҳли санъат, пешниҳоди аҳли нишаст гардид. мавриди зикр аст, ки дар доираи таҷлил аз рӯзи омӯзгорон дар шаҳру ноҳияҳои вилаяти суғд ҳамоишҳои идона баргузор гардида, ба омӯзгорону кормандони соҳаи маориф таваҷҷӯҳи бештар равона мегардад. гузориши Субҳиддини Шаҳобиддин, Аъзам Шарифӣ, Музаффар Собириён барои барномаи иттилоотии ахбор.